хоҷа оби гарм деҳаи дар миёни кӯҳҳои варзоб 48 километр дуртар аз шаҳри Душанбе замистони тӯлонӣ дорад. ин ҷо ҳоло нишоне аз шукуфтани гулҳо ва расидани баҳор дида намешавад. ин мард роҳи обро тоза мекунад ки ба мардум об расад. аёдати беморон аз вижагиҳои наврӯз дар ин рӯсто аст ки пеш аз базму сур мушоҳида мешавад. кароматулло расулов аз шаҳр ба деҳа омадааст ба дидори бародари бемораш. мақсад ки ҳамин наврӯзӣ гуфтем акар як табрик кунем хирсанд кунем ша қати фарзандошон бо мисол хонашон янга қати ин ҳаме бароям хомадам як табрик кунем равӣ мидам. ин марди 73 сола аз дидани меҳмонон хушҳол аст ҳарчанд мадори суҳбат надорад. дуогӯст ки соли нав ва рӯзҳои хубе насибашон бошад. осмони мо соф бошу, давлати мо тиз бошу, арзону фаровонӣ бошу, деҳқонодаш барори котяву худоё ба ҳамин хонандагону донишҷӯён бас дониши баланд талаб мекунад. зарпарӣ шарипова модари ду муҳоҷир аст. орзуи наврӯзиаш саломатии фарзандони дур аз ватанаш аст. ҳама бачаҳо бачаи ман умри дарозу саломатӣ мехоҳам. наврӯзашон ҳар рӯз бошаву ҳар рӯзашон фирӯз бош. соғ рафтен саломат биён. ҳамаш ҳамаи муҳоҷиратҳо дар поиш кадомаш хор назанад, сариш кадомаш дард нагирад. хоҷа оби гарм 135 хонавода дорад. сокинони ин деҳа кишоварзӣ, чорводорӣ ва боғпарварӣ мекунанд. вале чашм ба роҳи маблағҳое ҳастанд ки муҳоҷирони дур аз суфраи наврӯзӣ барояшон мефиристанд.